Салом алейкум, бародарои тоҷик. Мо ина ба Украина омадем, хостем граница бинем ба ки мекунем. Хеле ҳамин омадем ҳаминҷои нақабидиамон дар грин клетка қисмон кардиам дар болои 4 та бетон, таҳ бетон, парому бетон, шаташабмон кадесиян дар азоб гирифторем дар Москва. Як чорабинӣ кадан дар кура посолствои Тоҷикистон илтимос ба мо камтар ёрӣ расонем. Чӣ рӯзи сиёҳ айдамо зана марди тоҷик дар инҷа қилфай як хеле 4-5 сутка шид ҳичи нахӯрдиам. Дара тетек мекунам, мега моро илтимос, мега моро ҷавоти туалет бурем. Ме айдай дарам сак мекашата шаташат мекуна сиркеса айдай дар бурвардиса. Чӣ рӯзи сиёҳ ай. Ина бародараби дар болои бетон хӯва, ина бародараби дар болои оҳан хӯва, ина бародараби чӣ хеле шиштаки хӯва. Офарин ва инамра манам дарам кинамра ина бенаски ва бечхва ай бародарам. Як рӯзи инами чхема шура бифаҳмам. Просто инами издиваса мекунам ҳамин Москва барамису. Хани як чорара бинем посолствои Тоҷикистон. Шумо барои чӣ кор мекунед шумо посолствои Тоҷикистон? Як камтар чора бинед бинем ки барои мо. Инҷа ҳама тоҷикон ягон нақсия дигара қилб намекунад. Фақат граждани Тоҷикистон қилб мезинад. Ина тамаи дараби чӣ несун мегӯяд? Тамаи девораби ҳама клуб ғарб, ноҳияи Багдад, ноҳияи Душанбе, ноҳияи Бадахшон, инами ҷоҳо несун мегӯяд дар ин территория. Ина хай даҳани дараби бародар чӣ? Ай саати 7 бегаҳӣ оно бародар қилфай ишни муташон мадабури битон хош буда. Баъзан и фарзанд мекунад. Ба мурдаша рӯй мекунад ин бародар ба тоҷикора бисёр мезаседа ҳаминҷа. Инҷа неза чиро пулумон мекунад, шаташабмон мекунад. Хай чиро шумо расонем посолство. Як камтар ёрӣ расонем. Мо ба посолство мерем мехоҳем ки муҷиҳат кунем моро ҳамиша як камтар. Инҷа мерем айнои пул чарчаб мекунад патимон. Як паспорти зардира макаданша 20-25 ҳазор ман мегирад алҳамдулилла. Чӣ мусолмония? Инами чизоро намедонам ҳамин президент. Дар гуфтама мумкин ки ҳамин камтар як посолстворо биқапад. Ола ина нигоҳ кунам, ина қоқ хӯрад, ина бенасак хӯрад, ина хӯрад битон ба хӯрад аст. Камтар посолство мегӯфем илтимос. Ба худо қасам на дурӯғай на чӣ роста арзиши ба худо қасам расонем. Бовар кунед шумо. Чӣ рӯзи сиёҳа, чӣ рӯзи замина дар Москва. Ина дар шӯроки хони мебара мана айхони ки хони як сутка инҷа қилб нимемона чӣ бибарем. Ин азоби сиёҳ мегӯ мана барои чӣ қад бидем шумо. Ман ина штраф дорам, ман водитель дар Москва кор мекунам. Ина штрафом ина штраф платит кардагим барои 500 сом пул штраф платит кардагим. Мега мада пох ба мутра шудаи бардаса. Чаби ма вадон кардагим. Ман штраф шай фари миёна кудари мошин. Барои ҳамин як фар асас лесон ҳаман ба ҳафтум платит кардагим. Ана шас Валлоҳ буда мекунад. Ман буда як бор шаташаб кардам. Шаташаб кардам. Шаташаб ҳамин пул бошта кардам. Дар сар пул мекунад. Пул соли бузург кардам. Пул буда. Дар сар мефаҳмониша мезанад меги хай нагӯям мега пура мезак дорем дар чи дар бурубмон мезем. Як суткаши бародар бовар ки накини ҳамҷа дем. Як суткаи ровна гишнаём ҳич нахӯрдам. Як суткаши гишнаём ташна инҷа шиштам. Ман чӣ кор кунем? Тоҷикистон мерем ҷои кор нест. Хор зорем. Фарзандмон нум мега маҷбурем ба ғарибӣ меоем. Чӣ кор кунем дар Тоҷикистон? Ина меремо. Ягон чорабинӣ нест. Ягон чорабинӣ нест ки мисол ҳамин камтар ҳамин моро чӣ кунад? Посолствои Тоҷикистон ва пша ҳамин Россияда ва пша ёрдам намекунад.
خужی ارسو ایو پاسوز خمون خوبه که کانتر انصاف دارن ارزون میگیرن یا چیا میری 25,000 ایمان گشتگی من پاسپورت زگرام کده گن در 14 روز در کجا تو میره همین در کجا تو میره ای برادر در گم به توری نمیره خیلی کارو نمیشه غمت یان مورا التماس با همین کانتر همین چیزای مودا یاردام رسونیم سلام علیکم خداوند دعاتو کنه کارگروی ارگان کارگروی پاساس و التماس میگم یاری رسونیم این چی روزی سیاهی والله بالله میگم فرزند شما در همین جهت باشه خدا شما خودتون چه حس میکنید ای برادر ما مسلمانیم الحمدلله ای مسلمان تولد شدیم ما هم همینجا کار اومدیم چیکار کنیم با میگن که